интизор меравад ки дар ояндаи наздик дар тоҷикистон ба истилоҳ бозори замин ба вуҷуд ояд. дар ин бозор хоҳишмандон метавонанд ҳуқуқи истифодаи заминро расман ба ривази пул дарёфт кунанд. ин тағйирот дар ҳоле сурат мегирад ки мушкили заминфурӯшӣ дар тоҷикистон яке аз мавзӯъҳои доғ боқӣ мемонад. ба ҳамин хотир ман аз ҳамкорам Абдулло Ашуров ки ҳамин мавзӯъро пайгирӣ кард сабаби қабули ин қарорро суол кардам. масъалаи тақсимоти замин дар тоҷикистон бисёр доғ аст. садҳо порчаи замин ҳарчанд дар тоҷикистон он бояд қонунан ройгон тақсим шавад, фурӯхта мешавад амалан ва даҳо мансабдор дар тоҷикистон барои ин боздошт ва муҷозот ҳам шудаанд. Масалан, танҳо дар соли 2017 дар вилояти Хатлон 59 парванда дар нисбати мансабдороне боз шудааст ки даст ба заминфурӯшӣ заданд. Акнун ҳукумат ин ташаббусро мехоҳад ба дасти худ бигирад, яъне дар тоҷикистон ба зудиҳо як бозори қонунии замин ба вуҷуд меояд ва ҳукумат мехоҳад ки ба таври қонунӣ порчаҳои заминро ба хоҳишмандон бифурӯшад ва ин хоҳишмандон метавонанд ҳуқуқи истифодаи заминро қонунан бихаранд аз давлат ва ба навбаи худ ба шахсони сеюм бифурӯшанд. дар ин сурат дар сурати ташкили бозори қонунии замин давлат буҷаи давлат ҳам фоида мегирад. айни ҳол ҳозир як бозори ғайриқонунӣ, бозори ба истилоҳ сиёҳе вуҷуд дорад ки миллионҳо доллар гардиш дорад, аммо буҷаи давлат аз ин як сомоне ҳам фоида намегирад. суоли дигари ман аз Абдулло ин буд ки то куҷо минбаъд хатари пайдо шудани заминдорони калон ба вуҷуд намеояд. воқеан ҳам шаҳло ҳар гоҳе ки ҳамин мавзӯи моликият ба замин дар тоҷикистон сар мезанад, ҳамин хавф ҳам доимо рӯ мезанад. мегӯянд ки шояд дар тоҷикистон феодалҳои нав пайдо мешаванд, аммо ҳуқуқшиносоне ки мо ҳамроҳашон суҳбат доштем мегӯянд ки ин хавф поя надорад, чунки қонуни кодекси замини тоҷикистон ду нуктае дорад ки монеи пайдо шудани заминдорони калон мешавад. якум ин ки дар қонун гуфта мешавад ки заминҳои кишоварзӣ танҳо ба шахсоне бояд дода шавад ки бевосита ба он сару кор доранд, яъне ба деҳқонҳо бояд дода шавад, на сарватмандоне ки заминро мехаранду баъдан ба деҳқонон ба иҷора медиҳанд. ва албатта масъалаи дигари муҳим ин аст ки меъёри истифодаи замин тағйир кард ё не. ман аз Абдулло мепурсам, фарз кардем агар ман бо мақсади кишоварзӣ замин харида бошам, бояд ҳатман дар он кишт кунам. бале дақиқан ҳам шаҳло замин дар тоҷикистон танҳо бояд мувофиқи муқаррароте ки дар қонун муайян шудаст бояд мувофиқи ҳамон истифода шавад. яъне шумо барои кишоварзӣ гирифтед, танҳо бояд кишоварзӣ кунед, хона сохтан дар он мумкин нест. бо таваҷҷӯҳ ба мубрам будани масоили замин дар ҷомеаи тоҷикистон, агар хостед дар ин мавзӯъ маълумоти бештар бигиред, пас ба сомонаи мо cw.ozodi.org биравед.